ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Тач ММА қарор доред ва дар навори имрӯза дар бораи ҷанги навбатии Муҳаммад ва рақиби ӯ гап мезанем. ва пеш аз саршави видеоролика аз шумо хоҳиш мекунем ки дар канали мо обуна шудану лайка ҷихидану фаромӯш накунед, то ки аз хабарҳои ММА бехабар намонем. дар ягон ҷо ба ҳузури шуда чӯ дам кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Расман Муҳаммад Наимов ба октагон бармегардад. дар ин бора саҳифаи расмии Titan FC хабар дод. ҳамин тавр рӯзи 17 сентябр дар турнири навбатии Titan FC 72 Муҳаммад дар дохили 8 бар зидди ҷанговари амрикоӣ Андрес Понс мубориза мебарад. рекорди касбии бародармон Муҳаммад 5 ғалаба ва 2 бохт мебошад ва рақиби ӯ Андрес Понс 4 ғалаба ва 6 бохт дорад. турнири Titan FC 72 дар шаҳри Майами баргузор мегардад. хотиррасон мекунем ки Муҳаммад дар штати Калифорния ҳамроҳии ҷанговарони топови UFC Ҷастин Гейҷи ва Кори Санхаген машқу тамрин мекунад. Муҳаммад Наимов пеш аз ин дар турнири Dana White Contender Series баромад карда буд ва бо қарори яковзаи доварон ғалабаро ба рақиби худ Мурод Оливер аз даст дода буд. агар дар ҳамин набарди худ ғалабаро ба даст биёрад, шанси ба UFC даромадана пайдо мекунад. ба Муҳаммадҷон бародармон омодагии хуби беҳусӣ ва дар набар ғалабаи хуби дурахшона орзумандем. шумо дар бораи Муҳаммад чӣ фикр доред? ҷавобтонро ҳатман дар таги ҳамин видео нависед. ман ҳамаша мехонам ва беҳтариношда лайк мемонам. ба шабакаи мо обуна шудану видеоролик дар лайка туҳфа кардан ва зангулачаро барои видеои навбатӣ гирён карданро фаромӯш накунед, чунки ҳама рӯза хабарҳои ҷолиб ба мо пешкаштон мекунем. бо шумо хайрхуш намекунем, чунки ба наздикӣ вомехӯрем. ман бо шумои паси видеои навбатӣ мешавам. то видеоролики навбатӣ, хайр. Ай тоҷикисто, ҳамадан салом, мардои лоӣ, бачаҳои тоҷик, ай тоҷикисто.